салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Avto Dushanbe. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. Дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ё ин ки имо равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якум мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 2003, объем мотор 2, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат дар амҷосои мошинфтас, элеганс мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Техосмотраш ҳаст, монитор, задни камера, автомат, обогрев сидени, мултирул, мошин 100% карочӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 45000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 295000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 06 86 60. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. доюм мошини фурӯши мо Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 2001, объем мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш автомат дар амҷосои мошинфтас. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин на панавай бе камбудияи задагӣ пусидагӣ надорад, ҳатто харошидагиам надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 46000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 301000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 77 07 77. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мо Opel Zafira мебошад ки соли бароришаш 1999, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика дар амҷосои мошинфтас. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор коробка ходои 100%, расход 10 литр, газ 90 км. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 37000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 242000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 931 13 10 04. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо Ideo Nexi мебошад ки соли бароришаш 1995, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика дар амҷосои мошинфтас. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор коробка ходои 100%, аккумулятор нав, техосмотри 4 моҳа дорад. савдо дар назди мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 16500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 108000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 201 93 73 73. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мо Toyota Fielder мебошад ки соли бароришаш 2008, объем мотор 1.5, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат дар амҷосои мошинфтас. мошин вагон нав омагия, ҳама радной 4 баллон нав, состояниш бетариф, мошин зури бадай, бе растамошкаи мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 66000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 432000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 934 89 60 60. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 мебошад ки соли бароришаш 1997, объем мотор 05, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика дар амҷосои мошинфтас. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудия ягон дард надорад. мошин айҷош заводид мешавад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 8000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 52000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 04 94 66. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мои Toyota Camry мебошад ки соли бароришаш 2006, объем мотор 2.4, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика дар амҷосои мошинфтас. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор коробка ходои 100%, ҳуҷҷатош навай, тонировкаи қафош навай, баллоно навай, краска карочи ҳамаш навай, конкретни бадаи мошин. қарор дорад ин мошин дар ноҳияи Данғара. нархи мошин 50000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 328000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 93 35 94 94. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 ماشین فروشی ما تویوتا کمری می باشد که سالی برورشش 2009 объем мотор 2.4 سوزش вориш бензин газ коробка передачаш автомат дар амҷосои мушифта аст срочно кемри американка ҳолати беҳтарин кам гаштагиай то июли 2022 таънировка ҳуҷҷат дорад аккумулятор пачка то маслаҳош навай срочно сум дар кор шидай қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 89 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 583 000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 934 78 11 10 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Нҳ мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад ки соли барори 6993 объем мотор 1.6 сӯзиш вориш бензин газ коробка передачаш механика дар амҷо соҳиб мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин бе камбудия задагӣ пусидагӣ надорад мошин бе дарда ягон дард надорад қарор дорад ин мошин дар шаҳри Кӯлоб нархи мошин 20 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 131 000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 918 12 77 22 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 10 мошини фурӯшимои Daewoo Tico мебошад ки соли барори 6998 объеми мотор 1 сӯзиш вориш бензин коробка передачаш механика дар амҷо соҳиби мошин гуфтааст дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мотори матиз нав стандарт 4 баллон нав документи солона нав кардагиай мошин нахадуа ягон камбудӣ надорад қарор дорад ин мошин дар айнӣ нархи мошин 15500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 101 000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 777 02 80 80 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши мо Opel Astra F бошад ки соли барори 6997 объеми мотор 1.6 сӯзиш вориш бензин газ коробка передачаш механика дар амҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин тоза 97 сол ҳама чизош радной як даст гаштагия ай вагон мошин як занаки рус ай кардагиай мошинча беҳтаринай мотор 1.6 16 кашишиш зурай қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 35 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 229 000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 009 99 01 66 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшимои Hyundai Grandeur мебошад ки соли барори 2007 объеми мотор CVC сӯзиш вориш бензин коробка передачаш автомат дар амҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мошин бе камбудия мошин 100% ягон дард надорад задагӣ пусидагӣ надорад фақат ҳайш мекунӣ қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 55 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 360 000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 552 22 76 46 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли барори 6993 объеми мотор 1.8 сӯзиш вориш бензин газ коробка передачаш механика дар амҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад мошин бе камбудия задагӣ пусидагӣ надорад харошидагӣ ва ридкадагӣ надорад қарор дорад ин мошин дар Хуҷанд нархи мошин 37 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 242 000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 928 05 50 06 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯши мо Opel Astra F бошад ки соли барори 6998 объеми мотор 1.6 сӯзиш вориш бензин газ коробка передачаш механика дар амҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин тенҷаи молодежная ҳамаш тенҷаи 12 моҳ таънировка дорад 9 моҳ ҳуҷҷати солона краска 100% чашкош нав хатдавои нав қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 37 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 242 000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 939 09 90 76 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯши мои Daewoo Nexi мебошад ки соли барори 6994 объеми мотор 1.6 сӯзиш вориш бензин газ коробка передачаш механика дар амҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад фавран фурӯхта мешавад срочно сум дар кора агани намефурӯшимаш қарор дорад ин мошин дар рӯдакӣ нархи мошин 15 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 98 000 рубл мешавад телефонҳо барои тамос 887 77 78 27 маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 мошини фурӯшимои Toyota Carolla мебошад ки соли барориш 2009, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат дар амҷосои мошин футааст. Toyota Carolla SK мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Состояниш зури бадай мошин бе камбудия на панава ягон задагӣ пусидагӣ надорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 90 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 590 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 917 13 13 13. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.